махзуни ҳақиқат. алайкум ҳама каса созен нағзен. имрӯз мо як программае ёфтем ки барои асобина барои студентҳо бисёр дар кор мешавад. Барои студентҳо чӣ қадар бисёр чизҳоро менависонанд. Шумо просто ҳамин программаро установид мекунед. инами либой варақи китоба як сурат мегирен, медроен дуруи инами программа. вақт дуруи программа дуромед медроен галереятон аму сурати гирифтагитона интихоб мекунед. примерно ина ма ҳамира мегирам ҳозир. интихоб ки нигаҳ мекунед ами ба ком забон навистаги русини то дар русиро интихоб мекунед. ама интихоб кардагиам галочкаро мемонед. ина ҳамин чизо баромад видед. намё ҳамаш уже баромадан дар анҷа. метонем копировать кунем, либой ҷуда монем, аз ёд мекунем ёки дар поиски ютуб поиск метонем. мақсад программаи дар корея беҳтарин программае. ссилкаша дар комментария закрепит мекунам. бадроен скачат кунем, истифода баред. боқӣ сарбаланду обод бошед.